می‌داریم تریتور خراب‌ها را تماشا کنیم. با پورایی اینجا افرادی تا چی بود باید دسته؟ رستوران بود، کافه بود. رفتیم خواهم داریم والنسیا می‌داریم. یه تانگر کبابه چیه؟ سلطان نگیریم خیلی نمیخیم گریم در اومدگوی والنسیا اینه دارو خونه. من دارو باید بگیرم. تیم فلوکانه زول در اینجا یک قسم بوده یادانش ارزون аптекои назди дорухона назди беморхонаи қарияи боло инҷа медурем бемордарони беморхона ира даимс пушти да якмуш не да димуш фарқон ина худони ам фарзанди ягом та шуморо ба инҷа нарасонад худи шуморо дуо мекунем худованд бахшандаи меҳрубон ягом татуна насиби инҷа накунад. яке ма буду омада бошем ина бардорни азиз як бори дига моҳаи наздикӣ нишон медиҳем шуморо. ҷои узи не ҷо ин тарафда диди нишон додага ин ҳамон баленсаи қарияи болоа ҷа стадион ки шудам барои футболам барои бозӣ кардани ина волейбол ина бародарон мегзарем ба дарни баленса. дӯстони азиз ин тараф сар мешавад дуюм корпус ин тараф мешавад усунтараш чорум корпус усунтараш шашум ҳаштум даҳум баъд понздаҳум сеюм панҷум наҳум ёздаҳум сездаҳум баъд далши морг мерем яке ай тарафи дасти ростай морг мегам наҳум корпус ина наҳум корпус унҷоаш уже ёздаҳум мешавад ина аю пара шашум корпус метавонед територи шашум корпус ина дӯстони азиз то пеши понздаҳум корпуса мерем морг намедурем медурем морг ина ёздаҳум корпус бардорам морг медурем биём ҷо дурем трамонем бирем не инаҷа ин хеле ҷо тайёр кардагиам барои кӯдакҳо яки модару кӯдак яки падару кӯдак меоянд кӯдакҳошон меоянд инҷа бозӣ мекунанд кам кам яки ба вақти чӣ галидан бояд ждат кунам инҷа меистанд тихи частан инҷа меистанд инҷа меваги ҳастанд меваги мехӯрам ина ҷода беседка аст ай тараф дистирост оно булода ай беседка мешавад бишини инҷа ягон чӣ бигири бихӯри инҷа меваги аст ай қурут аст ай банан аст ай ягон чӣ мегири мехӯри мера рафшик бихтур мегам чускаша желтый черный белый красный нера 03 мегам 03 اینجا ترمینال های ترمینال طرف میگذاریم این طرف میریم صفت فرما اینجا داروخونه شده که داروخونه کلونه بعضی دارو را اینجا پیدا کردم که اینجا با اوی انوران دست این طرف هم داروخونه این تریتوریال ده داروخونه اینجا سوق میگن سوق تو مغازه بده اینجا ستایانکای پلاکیه پول میتی ماشین تمیمونی میره اونجا جای خوی کنیشون اینا اینجا داروخونه بوده نه اکم پول میگیره نه اسما میگیره جواب بتا میره اینجا دهم کاردیولوژی چه کاردیولوژی چه اونجا جای دیلو نه تو خیلیش با فکرم 15 کورس میشه که 15 کورس خطا میدونی جای چه ای баленса ина 15 корпусам гузаштем ай баленсаи қарабуло ина биромадем тарафи автовокзал наде бародаро шаҳр вақти шаҳр меем
мефурамон ки доим пиёда ба ҳазур майда када бигардем неки почом унҷа шарпараи дарманда ҳамтари ҳамши айхиди правсоюз то озерара пиёда рафтем ина аюҷа бо то иҷара пиёда омадем ин як аввали сино нарафтем неки хай дофи дига худованд ҳаматан нигаҳбон боша дуо мекунем ки худованд ягон фарзанди одама ба иҷа наёра тамоман ҳаштум корпус ҷои стумуро ҳамаша мепурсем мебинем бо хай чизе ки тонем навбардор мекунем шумода нишон медиҳем ҷои касалиҳои дила бемориҳои дил ин сурати дил ҷои касалиҳои бемориҳои дил якчанд қисм доштаа ба тарафи пеши дил рафтем стумура аз и пуш будааст аз пеш не пеш тарафи гурда ба фикр инамиҷа мерафте томография намиҷа мекардианда инҷа дорухона дора ина дорухона ба даромадаши аю пара ҷои стумура дуюм ва се меошона мебошад ана ҳаштум корпуста ина бардора чикешмон десам ҳаштум корпуста бениқоб даромадан ман аст ҳам валенсия дига иштеги нест ҳамон валенсияи қарабуло буд кардем корбормона ҳамаша буд кем аз ин валенсияи қарабуло валенсия насиб боша иншоалло меброем ана чӣ мерем ҳай бо ягон ҷой дига мерем ин буд қарабулои шаҳри душанбе ки қарабуло бо дар чиам ҳастай дар қирған ва бохтарам ҳастай ҳамин хотир мо дар душанбе ки зиндагӣ мекунем аввал навбардорӣ мекунем территорияи душанбе балинсав беморхонаву бозору ҷои душанбера баъд ба дигар ҷо ки рафтем хай худованд ҳеҷ кида нарасонайна худованд ҳеҷ кида ба иҷо наёрам насиб накна ба балинсав ҳай баъд ки бо ҳисуси ягон ҷо ки рафтем албатта навбардорӣ мекунем нишонтон метиҳем чӣ гуфтем бародарони азиз инам хиёле ки боша хонатон вақт худо то боздӣ